футболбозони дастаи Паншер дар мавсими гузашта байни дастаҳои Лигаи Олӣ хуб ҳунарнамоӣ намуда тавонист ин мавсим низ бозиҳои худро дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ анҷом диҳанд. Футболбозони даста дар мавсими гузашта ҳамаи бозиҳои хонагии худро дар сафар анҷом доданд. Майдони марказии ноҳия, ки дар он футболбозони дастаи Паншер омодагиҳои худро мебинанд, ба стандартҳои футбол мутобиқат намекунад. ҳолати ногувори варзишгоҳ футболбозони дастаро водор намуд, ки бозиҳои хонагии худро дар мавсими гузашта дар майдони Вахш Арена анҷом диҳанд, ки ин ҳам ба тариқи шартнома сурат мегирифт. Набудани шароити машқу тамрин, ҳолати ногувори ҷойи либоси вазкунӣ ҳамон боиси нороҳатии роҳбарияти даста гаштааст. ин варзишгоҳ ба ягон талаботе ки барои гузарондани бозиҳои чемпионат ба ягон талабот ҷавобгӯ нест ва мутаассифона ягон беҳбудӣ ҳам нест. худ медонед ки соли гузашта дар мавсими гузашта мо ҳамаи бозиҳои хонагиро дар сафар гузарондем, ки ин бе мухлис, бе майдони худ албатта ин таъсири худро расонд. мутаассифона бозам такрор шавад, то ҳол ягон беҳбудӣ оиди варзишгоҳҳо, оиди омодагӣ ба мавсими нав, ягон беҳбудӣ, ягон корҳои таъмирӣ мутаассифона дар назар нест. ҳолати варзишгоҳ низ хуб набуда нишастгоҳҳо дар вазъияти ногувор қарор доранд, ки ин ҳолат ба аз байн рафтани он мусоидат мекунад. тибқи иттилоъ варзишгоҳ соли 2016 таъмир гаштааст. он ҳам дар ҳоле сурат гирифт, ки футболбозони даста дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум ҷойи аввалро соҳиб гашта буданд. бо дастгирии роҳбарияти дастаи клуби футболи Паншер ва бо дастгирии худи директори варзишгоҳи Паншер бо қадри имкон қумпошӣ карда истод, аммо ин ба талабот мутаассифона ҷавобгӯ нест ва ин на моро қонеъ карда метавонад, на роҳбарияти федератсияро. мо бисёр хоҳиш дорем, ки нисбати варзишгоҳҳо ҳастанд ноҳияҳое, ки умуман ягон варзишгоҳ надоранд. хушбахтона дар ноҳияи мо ду варзишгоҳ аст. яке аз варзишгоҳҳои Исмоили Сомирӣ беҳтарин варзишгоҳ аст, аммо мутаассифона баъзе камбудиҳое, ки аз тарафи мақомот ё ки роҳбарияти варзишгоҳ он камбудиҳое ва он талаботое, ки аз тарафи Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон барои гузарондани чемпионати имсола пешниҳод шудааст, баъзе камбудиҳо ҷой доранд ва ҳам хоҳиши дастаи Паншер ва ҳам хоҳиши мухлисон аст, ки албатта як корбарӣ шавад, ки имсол даста дар майдони худ бозиҳои худро гузаронад. футболбозони даста аз аввали моҳи январ ба мавсими нави чемпионат дар чунин шароит омодагӣ мегиранд. умедворем, ки баъд аз пахши гузориш масъулини соҳа пайи ҳалли мушкилот гашта, футболбозони дастаи Паншер бозиҳои хонагии худро дар майдони худ анҷом медиҳанд.